салом тамошобини азиз, ин барномаи ширин накас ва ман Асал ба ҳамроҳи нозанин ба шумо пухтани шириниҳоро ёд медиҳем. Салом тамошобинони азиз, дар ширкати шоколатӣ ҳар рӯз ҳар гуна ширинии навро мо омода мекунем. Гуфтаниед ки мо имрӯз як ширинии нав мепазем? Бале. ин тав бошад тамошобини азиз, бо диққат тамошо кунед. имрӯз бошад бароятон як нави ширинии графски развалини, яъне қасри вайронаро нишон медиҳем. хуб, барои омода кардани ширинӣ ба мо чӣ лозим мешавад? барои омода кардани шириниамон чун ҳар вақта ба мо бисквит, крем, бизе ва шири қиёмшуда ба мо дар кор аст. яъне варёнка? бале. корро бошад аз бисквит оғоз мекунем. ман бошам тарзи омода кардани бисквитро ба шумо мегӯям. барои омода кардани бисквит ба мо 10 дона тухм, 200 грамм шакар, орд ва маводи кувокунанда лозим мешавад. қабати аввали бисквитро мо крем мекунем. креми мо хомаи 32% мебошад. кремаш бисёри бад нест? не асал. акнун чӣ кор мекунем? ҳозир мо аз шири қиёмшуда истифода мебарем. яъне варёнка, ҳа? бале, варёнка. ман ба шумо чӣ кӯмак кунам? ту метавонӣ ки бизеҳоро майда кунӣ. андозааш ҳамин қадар бошад, майдаи бад накун. мешавад. тарзи тайёр кардани бизеро дар барномаҳои гузашта мо ба шумо нишон дода будем. хоб. акнун бизеҳои майда кардаро мо бо қабати аввали бисквит мегузорем. бо қабати дуюми бисквит шириниамонро мепӯшонем ва каме зер мекунем, то ин ки қабатҳо ба ҳамдигар хуб часпанд. боз бо крем мепӯшонем. қабати дуюмро низ бо шири қиёмшуда пур мекунем. дар ҳар қабаташ бизе истифода мебарем. бонувони азиз, барои шумо ман як сирро мекушоям. агар хоҳед ки фарзандатон ба шумо халал нарасонад, ба онҳо бизе медиҳед. ба мисли асал хомӯш майда карда мешинанд. ана акнун боз бизе. қабати охиронро мепӯшонем. боз каме зер мекунем. апай нозанин як бор зер накунед кани чӣ мешавад? не асалҷон, ту мехоҳӣ ки шириниамон безеб шавад? не сахттар зер кунед, биёед ман ҳам зер мекунам. биё кам кам. офарин.
ана акнун гирдашро ва болояшро пурра ҳамвор мекунем. то ин ки ту онҳоро тоза кунӣ. анакнун тамошобинони азиз, мо шириниамонро ба яхдон мегузорем. Биён ман мебарам. ширинии мо дар яхдон истод, анакнун мегузарем ба қисмати ороишаш. асал бошад имрӯз хеле духтари ором шудааст. хоб тамошобинон, мо ин шириниро гирифта ба гирдаш, ба болояш аз бизеҳои майда кардаи асал истифода мебарем. ана ҳамин хел ороиш медиҳем. Кимчи хел шуд ку? барои он ки ба номаш бояд монанд бошад. номаш маънои шикастапораро дорад ку. ҳозир аз шири қиёмшуда истифода мебарем ва баъд мебурем. ана ҳамин хел ороиш медиҳем. хоб мегузарем ба қисми буридан. Чанд қисм мешавад? ранги ҳар вақта 8 қисм. хоб аввал ба 2 қисм, баъд ба 4, ура, анактун мехӯрем. бале, ҳозир ана асалҷон, метавонӣ чашида бинӣ. марҳамат. ба ту маъқул шуд? Хело ҳам. тамошобинони азиз, ба асал ки писанд омада бошад, ба шумо низ маъқул мешавад. бале тамошобинони азиз, хеле бомазза буд. шумо ҳам метавонед дар шароити хона барои фарзандонатон омода кунед. ҳоло бошад мо бо шумо хайру хуш мекунем. то барномаи навбатии худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр.